Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. Бародару мошинҳои фурӯши арзон аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистону баҳри шумо омода кардагем. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои дастгирии канали мо ядона лайки бо бигира биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед, дар шумо чизе махбулад дар комментария бинависед. Иншоалло мо пешкаш шумо мекунем ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсапи ман дар рӯи экране бигиред, равон кунед. Иншоалло мо пешкаши харидорро мекунем. Худо нигаҳбонтон бошад бародари азиз. Курси имрӯза дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед. Лада Приора, соли баромадаш 2008 сол, сӯзишворӣ бензинай бародаро, кузов седанай, объем мотори 1.6, коробка передачи механикай. илтимос, мега харидори аниқ бошад занг занад, беҳуда мега занг назанед. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳамаш 100%, ҳуҷҷат дорад, ягон камбудӣ надорад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 26500 сомонӣ мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. Касони харидор бошед, нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Vectra B, соли баромадаш 2000 солай бародаро, сӯзишворӣ бензини холияй, кузоваш седанай, объем мотори 1.6, коробка передачи механикай. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. То соати 21:00 метавонед ки мега занг занед. расходи зиёдӣ надорад, ҳамаш 100%. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 50000 сомонӣ мега ки номроша бинед, ба ҳамин номрош қатӣ фурӯхта мешавад. Касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳами Opel фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Astra F, соли баромадаш 1996 сол, сӯзишворӣ бензин газай бародаро, кузов седанай, объем мотори 1.6, коробка передачи механикай. срочно фурӯхта мешавад. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега ягон камбудӣ надорад. Қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархша бародаро 32000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ина мошина бародаро худтон бинед, состояниш 100%, ягон камбудӣ мега надорад, ҳамаш созай. касони харидор бошед ё нашуд ҳами Opel фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Хондай, соли баромадаш 2001 сол бародаро, сӯзишвориш дизелни холияй, кузовиш караваноай калоной, объем моториш дай, коробка передачи автоматай. мошин хароши состоянияй гуфтагиай, дар ҳолати хубай мега. ина бародаро худтон бинед, номер задагӣ нест то ҳар тараф. растамошка каагияй, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 42000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. BMW 3 бародаро, соли баромадаш 2009 сол аст, сӯзишворӣ бензини холияй, кузовиш седанай, объем мотор дай, коробка передачи автоматай. мошин вагонияй, наофровардагиай, 8 моҳ документ дорад, 8 моҳ тонировка. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархш 84000 сомонияй, бо савдо карда мешавад гуфтагиай. мошин дар ҳолати хубай, растамошка кардагиай бародаро, ҳамаш 100%. касоне ки харидор бошед ё нашуд мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Mercedes-Benz S-Class, соли баромадаш 1998 солай бародаро, сӯзишворӣ бензин газай, кузов седан, объем мотор 2.4, коробка передачи автоматай. гуфтагиай ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, ҳамаш 100%. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе ҳозир бародаро, нархаш 80000 сомонияй гуфтагиай ки бо савдо карда мешавад. мошин беҳад хубай, ягон камбудӣ надорад, дарош электропакетам бародар. касони харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Astra J, соли баромадаш 2000 сол бародаро, сӯзишворӣ бензин газай, кузовиш хатибегай бландуай, объем мотори 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ҳамаи ҷояш кор мекуна мега, ҳамаи ҷош 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархаш 54000 сомонияй, гуфтагие ки хай бо каматам арзона намешавад. ай 54000 сомонӣ. касони харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Toyota Camry, соли баромадаш 2010 сол бародаро, сӯзишворӣ бензин газай,
кузовиш седан ай, объем мотор dv5, коробка передачи автомат. Мегӯяд срочно пул дар кор бародаро, ба ҳамон хотир мошина мефурӯшам. Мошин ҳозираста қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша 85 000 сомонӣ мега ки нархи арзон бародаро. 85 000 сомониш гуфтагӣ бо арзон мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. марҳамат. Toyota Corolla Verso, соли баромадаш 2006 сол. сӯзишвори бензин тоқай бародаро, кузовиш караванай. объем мотор 1.8, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, яксола тонировка. ақибаш ҳамаш 100% гуфтагия. илтимос гуфтагия беҳуда занг назанед. харидори аниқ бошад, занг занед, бо савдо мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе. нархша 74 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касони харидоре, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Astra H, соли баромадаш 2006 сол бародаро, сӯзишвори бензини холияй. кузовиш караванай, баландуай бародаро, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон дард надорад мега гуфтагия. ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш 55 000 сомонӣ бародаро, бо савдо карда мешавад. мошин беҳад навай, растамошка кардагиай. касони харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. Daewoo Nexi, соли баромадаш 1996 сол бародаро, сӯзишвори бензин газай, кузов седан, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, техникӣ қарор дорад гуфтагиай. документош 9 моҳи дига мондагиай. германскиай мошин бародаро, илтимос гуфтагия беҳуда занг назанед. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархаш беҳад арзонай бародаро, 18 000 сомонияй, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед нашуд, мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Daewoo Tico, соли баромадаш 1996 сол, сӯзишвори бензин газай бародаро, кузовиш хачибегай, объем мотор 0.8 бародаро, беҳад кам масрафай, 0.8, коробка передачи автомат. савдо дар пеши мошин мешава мегам бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 13 000 сомонӣ гуфтагия ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Daewoo Leganze, қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро, кузовиш седанай, объем мотор 1.8, сӯзишвори бензин газай, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, газ бензин кор мекунад. биё ай пеш бин муомила дорад бо. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 13 500 сомонӣ гуфтагия ки бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, нашод ами Leganze фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Hyundai Avante, соли баромадаш 2009 сол бародаро, сӯзишвори бензини холияй, кузовиш седанай, объем мотор 1.6, коробка передачи автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, балонош пачка, полни кожнияй дуруни салонаш бародаро, ҳуҷҷатош то моҳи феврал 2022, тонировка то майи 2022, мотор коробка ходовой 100% мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 80 000 сомонӣ. касони харидор бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Toyota Vitz, соли баромадаш 2007 сол бародаро, сӯзишвори бензини холияй, кузовиш хачибегай, объем мотор 1.1, коробка передачи автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳамин соҳиби мошин бародаро чизе ки мегам, соҳибои мошин меган, дар ҳолати хуб қарор дорад мега, ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 46 000 сомонияй, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Toyota Mark II бародаро, соли баромадаш 1996 солай, сӯзишвори бензин газай, кузовиш седанай бародаро, объем мотор 2, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
нархша 22000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. Срочно пул дар коша бародарон мефурӯшаш. касоне харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат бародарои азиз, занг занед.